президенти тоҷикистон эмомалӣ раҳмон музокироти хосаро бо сарвари қирғизистон содир ҷабборов ба анҷом расонд ва маълум шуд ки президентҳо дар суҳбати тақрибан 7 соатаи худ кадом масъалаҳоро баррасӣ карданд. Дар поёни музокирот эмомалӣ раҳмон қайд кард ки мавзӯи асосӣ ҳалли масъалаҳои марзӣ буд. Он замон аз ҳарду ҷониб ҷони худро аз даст доданд ва азоб кашиданд, ба аҳолӣ зарари маънавӣ ва миллӣ расонида шуд. Аз ин рӯ мо пеш аз ҳама фикр кардем ки чӣ гуна эътимодро байни сокинони минтақаҳои назди сарҳадӣ барқарор кунем, гуфт президенти тоҷикистон эмомалӣ раҳмон ҳангоми суханронӣ дар назди хабарнигорон. ҷонибҳо инчунин ба кори комиссияи делимитатсия ва демаркататсияи қитъаҳои баҳси сарҳад баҳои баланд доданд ва андешаи худро ба тарафдорони идомаи кори гурӯҳҳо оид ба баррасии масъалаҳои марбут ба истифодаи захираҳои об баён карданд. президенти тоҷикистон эмомалӣ раҳмон илова кард ки бо содир ҷабборов ҳамкорӣ дар доираи созмонҳои байналмилалӣ ва мавзӯи тағйирёбии иқлимро низ баррасӣ карданд. мо обшавии бо суръати пиряхҳо дар осиёи марказиро баррасӣ кардем. музокирот нишон дод ки тавассути муколама ва ҷустуҷӯи роҳҳои ҳалли мутақобилан судманд бо назардошти тавозуни манфиатҳои миллӣ тадриҷан ҳалли ҳама масъалаҳо имконпазир аст. хулоса кард президенти тоҷикистон. маълум аст ки пас аз мулоқот ҷонибҳо ду созишнома оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи нафақа ва суғуртаи иҷтимоӣ байни оҷонсиҳои хабарии ховар ва кабарро ба имзо расониданд. ёдовар мешавем ки сарвари қирғизистон содир ҷабборов рӯзи 28 июн бо сафари расмӣ ба тоҷикистон омада буд.